ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо нашри таҳлилӣ ва ҷанбастии ҳафта аз телевизиони симои шаҳри Панҷакейн манзур мегардад. ба ҳамагон маълум аст, ки давоми ҳафтаи сипаришуда дар кишварҳои ҷаҳон ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳру деҳоти Панҷакейн рӯйдоду воқеаҳои гуногуне ба амал омаданд, ки ҳоло хабарнигорони мо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафтаи сипаришударо барои шумо пешниҳод месозанд. санаҳои 16 ва 17 июни соли равон раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаб Аҳмадзода аз шаҳру деҳоти Панҷакейн бо зидди корӣ анҷом дода бо рафти корҳои ободонӣ, сабзу хуррамгардонӣ ва истифодаи имкониятҳои маҳаллӣ ҷиҳати рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи ин минтақаи хеле зебои Тоҷикистон шинос гардид. нахуст раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода бо ҳамроҳии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва дигар шахсони масъул дар деҳаи навоботи ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ, раиси вилояти Суғд нахуст бо рафти асфалтпӯш кардани яке аз кӯчаҳои ин деҳа шинос гардида ба бунёди кӯдакистони Нилуфар, ки воқеан дар ин деҳа бори аввал сохта мешавад, баҳои баланд дод ва изҳор дошт, ки дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо бояд дар ҳар деҳа ва маҳалле ки бештар аз 100 хонавода зиндагонӣ мекунанд муассисаҳои таҳсилоти то мактабӣ бунёд намоем. ба раиси вилояти Суғд иттилоъ доданд, ки соли равон аз руди Зарафшон барои сокинони деҳаи боғчаи ҷамоати деҳоти Шинг ҷиҳати обёрии 100 гектар замин оби полизӣ пайваст гардид ва раиси вилоят ин иқдомро дар самти зиёд намудани истеҳсолоти кишоварзӣ ва ҳамзамон таъмини амнияти озуқаворӣ хеле муҳим арзёбӣ кард. дар деҳаи боғчаи ҷамоати деҳоти Шинги шаҳри Панҷакейн бинои замонавӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 115 бунёд гардид. инҷо раиси вилоят Раҷаб Аҳмадзода ин иқдомро дар самти баландбардоштани сатҳу сифати соҳаи таълиму тарбия хеле муҳим арзёбӣ намуд. дар маркази ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ, деҳаи Ғусар, раиси вилоят Раҷаб Аҳмадзода бо бунёди беморхонаи минтақавӣ шинос гардида ҳамзамон ба сохтмони бинои маъмурии ин ҷамоат таваҷҷӯҳ зоҳир кард ва изҳор дошт, ки воқеан маркази маъмурии ин ҷамоат бояд хеле ободу зебо бошад. дар ин ҷамоат раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода яке аз собиқадорони ин ҷамоат Фазлиддин Бобоевро мавриди аёдат қарор дод ва ба ӯ тӯҳфаҳо тақдим кард. дар деҳаи суҷинаи ҷамоати деҳоти Суҷина бо иқдоми як соҳибкори саховатпеша кӯдакистони Бунафша дар яке аз биноҳои собиқ истифода нашуда бунёд мешавад, ки раиси вилоят Раҷаб Аҳмадзода ба ин иқдом баҳои баланд дод. дар деҳаи Суҷина соҳибкорон тасмим гирифтанд, ки як корхонаи замонавӣ истеҳсоли шифр ва дигар масолиҳи сохтмониро мавриди истифода қарор диҳанд, ки ин иқдом барои боз ҳам беҳтар шудани рушди соҳаи сохтмон ва таъмини ҷойҳои корӣ ҳаматарафа мусоидат хоҳад кард. раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода аз гархонаи ширкати Моғиён Агро дидан кард.
با اقدام خانواده یوسفوف ها جهت بنیاد چنین یک گرخانه زمانوی بهای بلند داد که سال روان گرخانه ماغیان اگرو واقعا برای تامین بازار استعمالی داخلی و نسبتاً ارزان شدن محصولات کشاورزی سهمی کلان گذاشت. در شهر پنجکین رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده با کارخانه پایافزودبراری نیز شناس گردید و بنیاد کارخانه‌های صنعتی را در سمت تامین هدف چهارم ملی صنعت کنونی با سرعت کشور خیلی مهم ارزیابی نمود. در شهر پنجکین با اقدام صاحبکاران مهمانخانه زمانوی بنیاد گردید که این اقدام را رئیس ولایت رجب احمدزاده ضمن بازدید خیلی مهم گفت و تاکید کرد که اینجا باید بهترین مهمانخانه ها و دیگر انشاءات برای سیاحان داخلی و خارجی بنیاد گردد. در جریان سفری کاری رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده با بینای نوی کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان شناس گردید و تاکید کرد که باید همه بیناها در قلمرو شهر و دیهات پنجکین با طرح زیبای معماری و استفاده از عنصرهای معماری تاجیکی ساخته شوند. روز دوم سفری کاری رئیس ولایت سوخت محترم رجب احمدزاده با باغ استراحتی و فراغتی به نام کمال خوجندی شهر پنجکین تشریف آورده با رفت کارهای تعمیر و آبادانی بنیاد انشاءات نو سبز و خرمگردانی این باغ خیلی زیبا که در ساحل رود زرافشان موقع دارد شناس گردید. به صاحب ملک و صاحبکاران و شخصان مسئول دستور داد که باید این باغ به یکی از موضعهای زیبا و خیلی دوست داشتنی مردم شهر باستانی پنجکین و مهمانان و سیاحان تبدیل داده شود. در فراورد بازدید کاری از شهر باستانی پنجکین رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده یکی از سابقه‌داران شناخته ساحه تندرستی خلقی قادر را مورد عیادت قرار داد. با او تحفه ها تقدیم کرد و اظهار داشت که ما نسل‌های امروزه باید از سابقه‌داران همیشه افتخار نماییم. همینطور سفر نوبتی کاری رئیس ولایت سوخت معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رجب احمدزاده در شهر و دیهات پنجکین با نتیجه های دلخواه با انجام برسید. رئیس ولایت محترم رجب احمدزاده با رهبریت شهر پنجکین و دیگر مسئولین دستور داد که ما باید همه وظیفه گزاری های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را سری وقت و با صفت بلند مورد اجرا قرار دهیم. جشن فرخنده 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با کارهای آبادانی و سازندگی سبز و خرمگردانی بلند برداشتن سطح و صفت زندگی مردم و همزمان معرفی دیار تاجیکان ولایت سوخت و شهر باستانی پنجکین به جهانیان با یک افتخار بزرگ آماده باشیم. санаи 7 июни соли 2025 дар шаҳри панҷакент иҷлосияи дуюми маҷлиси вакилони халқи шаҳр давати ҳафтум баргузор гардид. иҷлосия таҳти раёсати раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода ва бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд мудири шӯъбаи сайёҳӣ абдумаҷид раҳимов муовинони раиси шаҳр роҳбарони сохторҳои дахлдор ҷамоатҳои деҳот ва ширкатҳои сайёҳӣ доир шуд. дар иҷлосия вакилон масъалаҳои муҳим ва стратегии рушди шаҳрро баррасӣ намуданд. аввалан маърузаи вакили маҷлиси шаҳрӣ муовини раиси шаҳр парвина нақибӣ ва маърузаи иловагии вакили дигар эраҷ муҳаммадҷонзода доир ба иҷрои нақшаи амалигардии стратегияи рушди сайёҳӣ дар тоҷикистон барои солҳои 2023-2026 шунида шуд. طبق گزارش اجرای استراتژی رشد سیاحی در شهر در سطح استوار قرار داشته در این زمینه جهت بهترسازی اینفراستراکتور سیاحی، جلب سرمایه و افزایش شماره سیاحان کارهای نظررس انجام داده شدند.
шумораи ширкатҳои сайёҳӣ ба 26 расидааст ва онҳо бо иштироки фаъолона дар намоишгоҳу ҳамоишҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ имкониятҳои сайёҳии панҷакентро муаррифӣ мекунанд. дар натиҷа вакилон қароре қабул карданд ки амалӣ намудани маҷмӯи чорабиниҳо барои рушди соҳаи сайёҳӣ ҳамчун бахши фоидаовар ва шуғлофар ҳатмӣ гардад. масъалаи дуюм ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент барои солҳои 2021-2025 бахшида шуда буд. маърузаи муовини раиси шаҳр Хусрав Дӯстбойзода мавриди баррасӣ қарор гирифт ва пас аз муҳокима вакилон қарор қабул карданд. ҳамзамон масъалаҳои дигар аз ҷумла ворид намудани тағйирот ба қисми даромаду хараҷоти бюҷети маҳаллӣ, ҳисоботи вакилони интихобшуда, таъсиси комиссияи шаҳрии интихоботӣ барои интихоби маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд, тасдиқи қарорҳои қаблан қабулшудаи раиси шаҳр низ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар фарҷоми иҷлосия намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баромад карда нақши шаффоф ва масъулиятшиносии вакилонро дар пешбурди корҳои муҳими давлатӣ ва иҷтимоӣ ситоиш кард. иҷлосия бо қабули қарорҳои дахлдор оид ба ҳамаи масъалаҳои рӯзномаӣ пешниҳодшуда ҷамъбаст гардид. дар коқи ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳр Мурод Шукурзода, сардори шӯъбаи шаҳрии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Акобиров Саидҷон ва муовини сардори ин шӯъба Файзуллоев Муҳаммад вохӯрӣ доир гардид. дар ин вохӯрӣ ҳамзамон раисони ҷамоатҳои деҳот, раисони маҳаллаҳо ва дигар фаъолон низ иштирок намуданд. чорабинӣ бо суханронии муовини раиси шаҳр Мурод Шукурзода оғоз гардида, ӯ дар бораи тозагиву озодии шаҳр, кабудизоркунӣ ва корҳои созандагии шаҳр сухан намуда қайд намуд ки тозагиву ободии шаҳр кори дастаҷамъонаи ҳар яки мост ва ҳар яке аз сокинон бояд ки назди хонаи худро тозаву озода нигоҳ доранд. дар идома сардори шӯъбаи шаҳрии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Акобиров Саидҷон сухан намуд. ӯ қайд намуд ки ифротгароӣ ва терроризм зуҳуроти номатлуби замони муосир ба шумор рафта, мубориза бар зидди он қарзи ҳар як инсони комил мебошад. терроризму экстремизм ва ифротгароӣ ҳамчун вабои аср бо амалҳою ҳодисаҳои номатлуб ба оромию амнияти сайёра ва пойдории давлатҳо таҳдиду хатарҳо эҷод карда, амну осоиш ва ваҳдати халқу миллатҳоро аз байн мебаранд. ҳол он ки ҳеҷ як шакли ҷомеа бидуни таъмини амнияти пурраи иҷтимоӣ рушду такомул нахоҳад кард. падидаи номатлуби терроризму ифротгароӣ ба хатари бесобиқаи ҷаҳонӣ табдил ёфта, оқибатҳои фоҷиабору харобиовари ҷамъиятию сиёсӣ ва маънавиро ба бор овардааст. ҳамзамон қайд гардид ки ҷавонон ин ояндаи давлату миллат буда бояд аз илму дониши замонавӣ бархурдор гарданд, зеро шахси босавод мафкураи мустаҳкам дорад ва барои пешрафти ватан саҳми арзандаи худро гузошта метавонад. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшоҳ Тошев. соҳибкор Саидҷон Ҳусейнов дар ҷараёни сафари кории роҳбарияти шаҳр иттилоъ дод ки илова бар ферма сохтмони сардхона бо ғунҷоиши 300 тонна ва кургои дӯзандагӣ низ дар нақша аст. корҳо барои омодасозии заминаҳои техникӣ ва сохтмонӣ аллакай оғоз шудаанд. таҳкими инфрасохтор бо чунин корхонаҳои истеҳсолӣ ва коркарди маҳсулот имкони фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани иқтидори содиротиро фароҳам месозад. дар идомаи сафари кории раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз рафти сохтмони кӯдакистони хусусӣ ва фаъолияти коргоҳи истеҳсолии Сафолаки роҳрави ширкати Асл дар ҳудуди ҷамоат дидан намуд. ҳамзамон дар шаҳраки Суғдиён ба масъулини коргоҳи масолиҳӣ ба фарсоиш тобовар дастур дода шуд ки омодагиҳоро дар муҳлати кӯтоҳ анҷом дода ва фаъолияти расмӣ оғоз намоянд. ин иқдомҳо бо мақсади беҳтарсозии шароити иҷтимоӣ, фароҳам овардани хизматрасонии босифат ва таъмини рушди устувори ҷамоат роҳандозӣ шудаанд. бо мақсади саҳмгузорӣ дар рушди деҳот ва таъмини амнияти озуқаворӣ дар ҷамоати деҳоти косатароши шаҳри Панҷакент сохтмони як фермаи чорводории муосир оғоз гардидааст.
ин иқдом дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шуда аз ташаббусҳои ҷиддии соҳибкорони маҳаллӣ баҳри эҳёи имкониятҳои истеҳсолии деҳот ба шумор меравад. ферма бо ибтикори соҳибкор Саидҷон Ҳусейнов дар бинои собиқ муассисаи чорводорӣ ташкил шуда ҳоло корҳои пурраи таъмиру таҷдиди инфрасохторӣ ва муҳандисӣ дар он бо суръат идома доранд. тибқи нақша ферма имкони парвариши 150 сар чорвои калони зотӣ барои гӯшт ва 100 сар гӯсфанди зотӣ мериносро фароҳам меорад. ин иқдом на танҳо ба таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти гӯштӣ, балки бо офаридани ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии аҳолии маҳаллӣ низ хизмат хоҳад кард. ба гуфтаи масъулин, дар самти нигоҳубини чорво ворид кардани зотҳои серҳосил ва истифодаи технологияҳои муосири чорводорӣ таҷрибаҳои беҳтарин ба роҳ монда мешаванд. зимни боздид раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода барои суръат бахшидан ба ҷараёни сохтмон ва ба таври сифатнок анҷом додани он дастурҳои мушаххас дод. интизор меравад ки бо ба истифода додани иншоот соҳаи чорводории деҳа ба марҳилаи нави рушд ворид гардад. дар доираи омодагиҳо ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Суғдиёни ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент майдончаи замонавии варзишӣ сохта шуд. зимни боздиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таъкид гардид ки майдонча бо мусоидати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул ва тавассути бинокорони ширкати сохтмонии Асл бо истифода аз масолиҳи замонавӣ ва сифати хуб бунёд шудааст. масоати варзишгоҳ 44 ба 24 метр буда барои баргузории бозиҳои футбол, волейбол ва дигар намуди варзиш шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. раиси шаҳр ба масъулин дастур дод ки роҳраву саҳни даромадгоҳи майдонча ба тартиб дароварда шуда корҳои сабзкорӣ низ амалӣ гарданд. масъулин иттилоъ доданд ки дар соли 2025 дар ҳудуди Панҷакент бунёди 15 майдончаи дигари варзишӣ низ дар назар аст. ин иқдомҳо бо мақсади ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва рушди варзиш миёни наврасону ҷавонон роҳандозӣ мешаванд. ба истиқболи ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ дар тамоми гӯшаву канори кишвар бо маром идома доранд. дар шаҳру деҳоти Панҷакент низ ба хотири сазовор пешвоз гирифтан аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд ва таъмири иншоотҳои соҳаҳои гуногун ҷараён доранд. намунаи ин гуфтаҳо мунфаш ва гулпӯш кардани кӯчаи 50-солагии Тоҷикистон аст. кӯчаи мазкур ки аз хиёбони Рӯдакӣ то фурудгоҳи шаҳр тӯл кашидааст, мунфаш ва хатти сабзи байни он гулпӯш карда мешавад. ҳоло бинокорони ширкати сохтмонии Асл бо ҷалби техника ва роҳсозон ба мунфарш кардани қисмати болоии роҳ шурӯъ карданд ва рӯзҳои наздик он дар масофаи беш аз 1 километр анҷом дода мешавад. кормандони корхонаи фаръӣ хоҷагии манзили коммуналӣ бошанд дар оғози ин кӯча дар гулгашти байни роҳ ба шинондани гулҳои мавсимии гуногун ранг машғул ҳастанд. бо анҷоми мунфаршкунӣ ва шинондани гулҳо дар ин кӯчаи серрафтуои шаҳр барои ҳаракати нақлиёт ва сайругашти сокинон шароити боз ҳам созгор муҳайё хоҳад шуд. дар маҷмӯъ соли равон дар шаҳр бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ мунфарш кардани 24 километр ва қумпӯшу таъмир намудани 60 километр роҳу кӯчаҳои маҳаллӣ пешбинӣ шуда ҳоло корҳо дар ин самт ҷараён доранд. бо мақсади таҳкими омодагии сохторҳо вокуниш ба ҳолатҳои изтирорӣ ва баланд бардоштани ҳамоҳангии байни ниҳодҳои дахлдор дар корхонаи муштараки Зарафшон воқеъ дар шаҳри Панҷакент машқи махсуси омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода баргузор гардид. дар машқи мазкур муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода, муовини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд Алишер Холов, масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳр, инчунин роҳбарият ва кормандони корхона фаъолона иштирок намуданд. машқ бо сценарияи рахнашавии шартии як қисми полоишгоҳ баргузор гардида, дар он тартиби вокуниш ба ҳолати изтирорӣ аз ҷумла эвакуатсияи саривақтии кормандон аз минтақаи хатар, чорабиниҳои маҳдудсозии омили хавфнок, ҳамоҳангсозии гурӯҳҳои наҷот, расонидани ёрии аввалияи тиббӣ ва хомӯшсозии манбаи эҳтимолии зарар тамрин гардид. намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода зимни машқ таъкид намуданд ки
баргузории чунин чорабиниҳо дар корхонаи истеҳсолӣ имконият медиҳад ки кормандон дар ҳолатҳои воқеии эҳтимолӣ чораҳои заруриро босуръат ва самаранок амалӣ намоянд. ҳадафи асосии машқ баланд бардоштани сатҳи огоҳии кормандон, санҷиши омодагии сохторҳои маҳаллӣ ва таҳкими ҳамкории байниидоравӣ мебошад. дар охири машқ фаъолияти иштирокчиён аз ҷониби масъулин қаноатбахш арзёбӣ гардид ва таъкид шуд ки чунин тамринҳо дар дигар корхонаҳо низ идома хоҳанд ёфт. дар маркази шаҳри Панҷакент боз як маркази хизматрасонии бонкӣ ифтитоҳ гардид. бо буридани лентаи рамзӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдудӣ ташкилоти қарзии ғайрибонкӣ васл ба мизоҷон дари худро боз намуд. дар маросими кушодашавии бонк мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шериншоҳ Нуруллоев иштирок намуда сухан гуфт. тақозо мекунам ки пешвои муаззами миллат дар мулоқот бо соҳаи кишоварзон дар шаҳри ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон чунин иброз карданд ки имрӯз ҳар як ташкилоти хурзии бонкиро зарур аст ки барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум имтиёзҳои дарозмуҳлатро пешниҳод намояд. мо боварии комил дорем ки кушодашавии чунин иқдом барои тамоми сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент боз ҳам хизматҳои имтиёзнозро инъикос мекунад. ва муҳтарам ҳозирин, ҳамаи мо шумо медонем ки мо дар остонаи таҷлили 28-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ки кушодашавии чунин бонк барои сазовор истиқбол намудани 28-мин солгарди рӯзи ба имзо расидани созишномаи сулҳ ва истиқрори миллӣ дар ризояти миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон инъикос мегардад. ман аз номи мақомоти иҷроия кулли шумо ва дар симои шумо кулли мардуми фарҳангдӯсту фарҳангпарвари шаҳри бостонаи Панҷакентро бо фарорасии 28-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ шодбош мегӯям. раиси раёсати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдудӣ ташкилоти қарзии ғайрибонкӣ васл Тютин Олег Сергеевич, сардори маркази хизматрасонии бонкӣ дар шаҳри Панҷакент Манучер Шодиев иштирок ва суханронӣ намуда таъсис ва ифтитоҳи маркази нави хизматрасонии ин ширкатро ба ҳамагон муборакбод намуда аз мақсаду мароми бонкдорӣ ибрози андеша намуданд. Сегодня в соответствии с утвержденной стратегией нашей организации мы открываем двери нового центра банковского обслуживания ВАСЛ. Для нас это сегодня не просто открытие нового офиса, для нас сегодня это часть большого пути, который мы направляем с целью сделать наши услуги доступнее, проще и легче. Офисы ВАСЛ уже работают в городах Душанбе, Худжанда, Бохтара и Куляба. В соответствии с нашей стратегией мы пришли в город Панҷакент с четкой целью сделать наши услуги доступнее для нашего населения. На сегодняшний момент ВАСЛ предоставляет широкий спектр банковских услуг от QR-платежей до более чем 250 государственных услуг, денежные переводы и получение денежных средств в банкоматах, которые работают для нас, для нашего населения в режиме 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. марказ бо техникаву таҷҳизот ва дастгоҳи махсуси муосири бонкдорӣ муҷаҳҳаз буда кормандони соҳибтаҷриба ба мардум хизмат мерасонанд. дар ин маркази хизматрасонии бонкӣ дорои системаҳои ҳозирзамонӣ худкор насб карда шуданд ки барои зуд ва муносиб гузарондани амалиётҳои мизоҷон шароити мусоид фароҳам меоранд. бояд гуфт ки дар ин ҷо мутахассисони соҳа кору фаъолият бурда ба мизоҷон бо сифати баланд ва муоширати хуб хизмат мерасонанд. сокинон бошанд қулай ва дастрас аз ин бонк истифода хоҳанд бурд. ёдовар мешавем ки ташкилоти қарзии ғайрибонкӣ васл аз соли 2019 инҷониб фаъолият дошта ташкилоти молиявии инноватсионист ки ба рушди иқтисоди ғайринақдӣ дар Тоҷикистон нигаронида шудааст. ҳадафи асосии ширкат бо омезиши инноватсия ва технологияҳои муосир буда стандартҳои нави хизматрасониро муқаррар мекунад. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шоҳусайн Солиҳов.
дар фурудгоҳи шаҳри Панҷакент бо мақсади гиромидошти 3 санаи муҳими таърихӣ 85-солагии парвози аввалин тайёраҳо ба Панҷакент, 80-солагии таъсиси Тоҷик аэронавигатсия ва 40-солагии фаъолияти меҳнатии танзимгари соҳаи авиатсия Абдуваҳоб Зарифов чорабинии расмӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони мақомоти маҳаллӣ, собиқадорон ва кормандони фурудгоҳ иштирок намуданд. ширкаткунандагон саҳми кормандони фурудгоҳ ва шахсони алоҳидаро дар рушди соҳаи авиатсия ва хизматрасонии парвозҳо муҳим арзёбӣ карданд. шириншоҳ Нуруллоев, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр, зимни суханронӣ ин санаҳои таърихиро нишонаи пешрафти соҳа ва заҳмати содиқонаи мутахассисон донист. дар идомаи чорабинии ҷашнӣ танзимгари собиқадор Абдуваҳоб Зарифов, ки ба муносибати 40-солагии фаъолияти меҳнатиаш бо сипосномаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қадрдонӣ гардид, сухан гуфт. Зарифов дар баромади худ ба роҳбарияти олии ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи пайваста ба соҳаи авиатсия ва қадршиносии заҳмати мутахассисони соҳа изҳори миннатдории самимӣ баён намуд. ӯ таъкид кард, ки дар шароити имрӯза дастгириҳои давлату ҳукумат сабабгори рушду пешрафти инфрасохтори фурудгоҳҳо ва беҳбудии шароити кории мутахассисони ҳавонавардӣ гардидааст. паҳншавии бемории фишорбаландӣ дар байни ҷавонон, яъне занҳои аз 40 сола боло ва мардони аз 50 сола боло бештар вом мехӯрад. яъне имрӯзҳо бемории фишорбаландӣ дар байни ҷавонон зиёд шуда истодааст. баландшавии фишори хун бештар ин мавсимӣ мебошад ва ивазшавии боду ҳаво бештар таъсир мерасонад. бештари беморони фишорбаландӣ, яъне бо баланд шудани фишори хунашон авж мегирад. аз нӯшокиҳо кам истифода кунанд, яъне истеъмоли равғанҳои серғизо, яъне чарбгиҳо кам истифода баранд, ки сабаби бемории фишорбаландӣ шуда метавонад. ба духтурони минтақавӣ, духтурони кардиолог бештар муроҷиат намоянд сари вақтӣ, яъне чен кардани фишори хун, чен кардани қаду вазнро яъне аз эътибор дур надонанд. аз нӯшокиҳои аз расаниҳои табиӣ, аз делона, ғӯлингоб, хуч яъне бештар истифода баранд. оқибатҳои ин бемории фишорбаландӣ яъне сактаи дил, сактаи майнаи сар, яъне номураттаби кори дил, аритмияҳо оварда мерасонад. саршавии ин беморӣ бисёртар аз дарди сари сахт, дилбеҳузурӣ, яъне доначаҳо пайдо шудан дар чашм оварда мерасонад. бештари бемороне ки бемории фишорбаландии шараёнӣ доранд, тавсия дода мешавад, ки дар ҳавои номӯътадили, яъне ки зиёда аз 35-36 градус селсий баланд мешавад, дар ҳадди имкон ба кӯчаҳо набароянд. яъне аз доруҳои фишорпасткунанда ҳар рӯз истеъмол карда истанд. дар заминаи нақшаи чорабиниҳои шӯрои вилоятӣ ва шаҳрии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ба ифтихори 28-мин солгарди имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент маҳфили телевизионӣ адабию фарҳангӣ таҳти унвони адибони ваҳдатсаро баргузор гардид. ин маҳфилро муовини раиси шӯрои ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Аббос Ҳамроҳзода ҳусни оғоз бахшида мақсаду мароми омодагӣ ба ин санаи фархундаи таърихиро шарҳу изоҳ дод. мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шириншоҳ Нуруллоев, раиси бахши панҷакентии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон устод Исмоил Зарифӣ зимни суханрониҳои хеш дар бораи аҳамияти таърихӣ рӯзи ваҳдати миллӣ ва нақши бузурги
اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در امضای این سازشنامه عمومی اندیشه و ملاحظات خویش را بیان نموده از اشعار خویش پارچه‌های شعری قرائت کردند. سپس از طرف شاعران جوان، خوانندگان و دانشجویان، غالبان آزمون‌های دور شهری، ولایتی و جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است درباره تاجیکستان روز وحدت ملی پارچه‌های شعری قرائت کرده شد. در این محفل خیلی زیبا سرود و ترانه‌های آذری ظریف، دیلیاب قربانوف و رقص موزون تربیتگرندگان کودکستان رقم 7 خاطر همگان را شاد و مسرور گردانید. سرمتخصص کتابخانه مرکزی شهر پنجکین نرگس جلیلووا برای برگزاری چنین یک محفل زیبا با راهبریت شورای ولایتی و شهری حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان عرضی سپاس کرد. سپس در یک فضای تنتنوی از طرف راهبریت کتابخانه مرکزی شهر پنجکین با اشتراکیان فعال این محفل خیلی زیبا سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم گردید. مطابق نقشه از این محفل گزارش مفصل در عرفه جشن فرخنده 28مین سالگرد روز وحدت ملی تهیه و منظور تماشابینان خواهد شد. دستور و هدایت‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان اوید به دستگیری قشر نیازمند جامعه، سرمشق کار راهبریت و کلی کارمندان جمعیت سهامی شکل کشاده دوران میباشد. رابطه با این موضوع برخی از رانندگان خطسیر پنجکین رکناباد در روزهای جمعه به مسافران رایگان خدمت می‌نمایند. به این راننده خطسیر مذکور عبدالله بازاروف مثال شده میتواند که این کار خیر و ثواب را او برای دستگیری های پیاپی پیشوای معظم ملت میداند. مسافران در هر ایستگاه به سیاست عدالت پرورانه پیشوای ملت دست به دعا میبردارند. جمعه کننده خلق مجموعه رایگان خدمت کنند در روزهای کتر احمد که در دویم رومیدن کسیم دویم خلق خدمت کنید. رحمت. السلام علیکم محترم باشندگان شهر پنجکین که امروز عبدالله شوفر از شماندی تیبلند که نیگنات من سالوف نصریدین که در همین ماشین شستم در روز جمعه همین مردک پیشم اقدام گرفته بود. باز اثر نو همین آدم ها را به پول برده آماده ایستاده است. ما تشکر میگوییم به همین خیلی صاحب کارا که مردم را دستگیری میکنند. سلامت باشید. همین خیلی به همه عبدالله جان پیروی کنید. خیر صبح خدمت میکنم جمله شماره راننده باشم همین کار را اسمم کرده و ایستاده است. البته این سخاوتمندی عبدالله بازاروف بار اول نیست. او در عرفه عید قربان یک دستورخوان عیدانه برای بیماران بیمارخانه کسلی‌های روحی گشاده بود. البته این سخاوتمندی عبدالله بازاروف ناچیز باشد هم قید میکند خود او جواب به غمخوری‌های پیوسته پیشوای معظم ملت بر رانندگان است. زیرا اینقدر راه‌های آباد حتی در دهه‌های دوردست‌ترین این محصول زحمت‌های شبانه روزی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میباشد. سرخچه بیماری سیریاتی تیز پخش شونده بوده برانگیزنده آن ویروس می باشد. بیماری بیشتر در بین کودکانی که نارسایی غذا، مسئولیت ایمنیتشان پست، اینچنین کمخونی وزنین، بیماری های همردیف دارند بیشتر وام میخورد. راه گزارش بیماری قطروی و هوایی می باشد. هنگامی عطسه زدن، سلفه زدن، گپ زدن، این ویروس را بیمار به محیط اطراف پهن می کند. سیریاتیابی با سرخچه به نهایت بلند است. نوابسته به سن سال همه می تواند به این بیماری گرفتار شود. اساساً
одамоне ки гирифтори бемории сурхча мебошанд ин бемориро метавонанд дар муддати 4 рӯз пеш аз саршавӣ ва 4 рӯз баъди пайдошавии нишонаҳои беморӣ атрофиёнашонро сироят кунанд. давраи ниҳонии беморӣ аз 8 то 14 рӯзро дар бар мегирад. дар ин беморӣ се давраро фарқ мекунанд. давраи якум ин давраи катаралӣ, давраи дуюм давраи пайдоиши доначаҳо ва давраи сеюм ин давраи доғӣ, яъне давраи пигментатсия. дар давраи якум, дар давраи катаралӣ дар бемор нишонаҳои зеринро мушоҳида кардан мумкин аст. баландшавии ҳарорати бадан то 38-39 дараҷа, атсазанӣ, сулфакунӣ, хориши гулӯ, гирифтани овоз, варами милки чашмон, сурхшавии чашмон ва пайдоиши доначаҳо дар пардаи лобии даҳон. дар давраи дуюм, дар давраи пайдошавии доғҳо бо як тартиби муайян пайдо мешаванд. аввал дар рӯй, дар гардан, паси гӯшҳо, дар рӯзҳои дуюм бошад дар қисми болоии бадан, дар рӯзҳои сеюм дар тамоми бадан, яъне дасту пойҳо паҳн мешаванд. баъд аз он дар давраи сеюм сар мешавад ки давраи доғӣ мегӯянд. дар ин давра ҳарорати бемор мӯътадил мегардад. ранги доначаҳо сиёҳи қаҳваранг мешаванд, яъне ки давраи пӯстпартоӣ мушоҳида мешавад. ин давра 1-1.5 ҳафта давом мекунанд. дар сурати сари вақт бо табобат фаро нагирифтан, дар сурати сари вақт муроҷиат накардан ва беаҳамиятӣ нисбат ба ин беморӣ оризаҳои ниҳоят вазнин дорад. аз он ҷумла ин илтиҳоби шуш, илтиҳоби гӯш, илтиҳоби майнаи сар, инчунин ношунавоӣ ва нобиноӣ низ мушоҳида мешавад. ягона роҳи пешгирӣ ва асосии ин беморӣ ин иммунизатсия мебошад. мувофиқи тақвими миллии иммунизатсия ҳар як кӯдак бояд 2 вояи ваксини зидди бемории сурхчаро гирад. вояи якум ин дар 12-моҳагии кӯдак ва вояи дуюм дар 6-солагии кӯдак бояд ҳамин 2 ваксинаро ҳатмӣ гирифтанаш зарур аст. баъди гузаронидани беморӣ иммунитети устувори қавӣ ҳосил мешавад. дар сурати пайдо шудани нишонаҳои дар боло ном бурда бояд ҳатман духтури оилавиро ба хона даъват намудан лозим аст. дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари кишвар минтақаи артуш мавзеи курабанд боғи бобӯи Истадқул фаъолият дорад ки барои дӯстдорони табиати софу ҳавои тоза имкониятҳои хуби истироҳатро фароҳам меорад. истироҳатгоҳ дорои 10 кат ва 40 ҷои хоб мебошад ки барои қабули сайёҳон ва гурӯҳҳои хурд хеле муносиб аст. дар дохили он душ ва шароити зарурӣ барои омода кардани хӯрок муҳайё мебошад ки истироҳаткунандагон метавонанд бо хонаи худмонанд дар муҳити орому табиӣ истироҳат намоянд. ҳама чӣ набошад, аз куҷо набошад, ё хонаводаи мамонам хел одид кунанд. ин тараф дарё, ин тараф шамол, боғ роғ зиндагӣ. бо ҳамавақт боғбои дӯстон, пешқабо, фарзандон, аҳли оила ва меҳмонон ва истироҳатгоҳи Хурабанд ба назди рабиқум Абдусаттор меем. ҳамавақт бо рӯи кушода моро пешвоз мегиранд, тамоми шароитҳоро ба мо фароҳам меоваранд ва ҳавои тоза дар ин ҷо, оби равон, мо ҳамавақт дар ин ҷо истироҳати муфарағат мекунем. این منظره خودش یک طبیعت زیبا است. این خداوند بزرگ برای ما، برای تمام بنده‌های خوشش همین خیلی منظره می‌آفرد. тавсия дода мешавад ки маҳсулоти хӯрока бо худ гирифта шавад, зеро имкони пухтупаз дар ҷои худ муҳайёст. истироҳатгоҳи Курабанд боғи бобӯи Истадқул як интихоби хуб барои нафароне мебошад ки мехоҳанд аз гаштугузори табиӣ ва оромии кӯҳистон баҳравар гарданд. воқеан ҳафтае ки сифарӣ гардид дар хотироти мо бо рӯйдоди воқеаҳои гуногунаш сабт хоҳад шуд. инак ҳафтаи нав оғоз меёбад. мо ба ҳамаи шумо бинандагони азизу арҷуманд дар ҳафтаи нав пеш аз ҳама тани сиҳат
خانه آباد، بخت و سعادت و موفقیت ها در همه جاده های زندگی آرزو میکنیم و من امید میکنم که مردم پنجکنت باستان در راه تطبیق سیاست سازنده اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سهم ارزنده خویش را میگذارند و ما همگان جشن فرخنده 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را سزاوار استقبال میگیریم. سلامت و سربلند باشید.